салому алайкум дӯстон, ипекои туркиро арзон кардагим. Як либос мегирӣ, як трикотаж дига падарка. Либос 500 сомона, нигоҳ кунед, ҳамаи намудаш ҳаст. Турки тоза. Баташ беҳад матлаи хушо, баъди шуштан ягон чиз намешавам. Касе ки заказ карда, марҳамат номерои телефон, номерои WhatsApp дар рӯи экран аст. 500 сом либосше бо як трикотажи дига падарка. Касе заказ карда, марҳамат. Адресам бозори Коровон, дарвоза 1 Пажарка, мегӯяд дасти рост, 4 қатор 119 дукон. 1 дарвозаи Пажарка, медарои дасти рост мегардид, 4 қаторда медарои 119 дукон. Бо диққат дӯстон тамошо кунед. Касе ки заказ карданияд, доставкарам дорем. Доставка дохили Душанбе, Душанбе берун, ройгона доставка дорем. Ба ҳама ҷо доставка дорем. Дӯстон, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Пешакӣ ҳаматонро раҳмат барои дастгиритон, барои лайк, подписатсия карданатон. ҳаматонро раҳмат. ҳамаш Туркия, ипекои Туркия бо паплинои туркида ҳам хеле скидка кардагӣ.